Ассалому алайкум. Рекламара бераҳм, дӯстони азиз. Видеоро паҳн ка, бача. Видеоро ҳамчунон паҳне ки дӯстат бибина, ки чуни рекламаҳои бераҳм бобоҷон кардаста, чуни рекламаҳоро карда, ки рекламаҳоро ҳар кас намекунад. Ассалому алайкум. Рекламара бераҳм, дӯстони азиз. Бачаҳое ки успеть накарда будед дар ӯ мошини гузашта, бачаҳое ки дар ӯ Чери пеш успеть накарда будӣ, мошини Черия бо подаркаш бо барои шумо. Хеле мошино бо подарка хела бисёрам. Бачаҳои азиз, ба диққат гӯш кунед. Рекламакунора талхакаф кардагиён, муҳим нест чӣ реклама мекунад, Алло баракатон тия, аммо рекламаҳои бобоҷон бахичанд. Чери 2024, пробегиш камакакай, камакак панҷоҳу чанд ҳазорай. Бародари азиз, ина ҳамин мошине дида шуда, ҳамин мошина ка мегирӣ, дар борош инаи Шевролет подарка. Шевролета кам барои бачаҳои ёшай, барои бачаҳои доставщика. И Шевролет чӣ мегӯянд, Шералия, Шевролет подарка дар болош. Мошин ба тамоми санъаташ идеальный состояние, фули фул, па такси караги тайёр. Ки дарни ия мегӯ, и салон и ба тамоми санъат мезеба, бародаро. Кожаный салон, мультируль, камера 360 градус, обогрев сидений зад, вперёд, тамоми санъат чиқати ин мошин чай туғри карага. Дӯстони азиз, кожаный салон, обогрев сидений зад, вперёд, и чӣ мегӯянд, сиденьико лифт, тамоми санъата ҳамин Чери, бародаро, 2024, пробегиш ками кам. Барои шумо хеле мошино хела бисёранд. Хоҳиш мекунам, ҳар мошине мегире, тоқати бигире. Обогрев сидений, охлаждение зад, вперёд, сиденьико ҳамаш дар идеальный состояние кор мекунанд, аммо усто қати бигире. Бачаҳои азиз, ин мошинои шумо дида истода, мо дуздӣ нестанд, просто гирифтиям. Бачаҳои тоҷик дар вақти истифода бурдиянд, имрӯз депортация шука рафтан, дар дасти соҳибаш мондия. Ба ҳамон хотир сумо ё бисёрш супоридагиам. Баъд нага ки бобоҷон, ина ҳамин ҳозир мегирӣ, дар 1 миллион 600 ду мошин як якбора мегирӣ. Аммо ин мошинои шумо дида истода, дӯстони азиз, инҳо бигем ними сумшуна ӯ одамои пешакӣ супоридагиам, бечора қай депортация кардан, ай баҳри мошин гузашта рафтагиянд. Ба ҳамон хотир остальной сумша месупорӣ, мегирӣ, қатъи ин суҳбат кине, аз пеш биёи, гап зане, усто қатъи бигирӣ. Мошин фули фула. Аллоҳ нигаҳбон ту. Видеоро паҳн ка, бача. Видеоро ҳамчунон паҳне ки дӯстат бибина, ки чуни рекламаҳои бераҳм бобоҷон кардаста, чуни рекламаҳоро кардастода, ки ин рекламаҳоро ҳар кас намекунад. Дӯстото рӯй кине, бибинанд, истифода баранд, бигиранд. Аренда, под выкуп, тамоми санъатш ҳастай, аммо суҳбат кардан дар кор. Аллоҳ нигаҳбон ту. Рақамҳои рӯи экран занг бизанед. Худо нигаҳдор. Бобоҷон, 88 бо корборш соз. Ассалому алайкум. Рекламара бераҳм, дӯстони азиз. Бачаҳое ки успеть накарда будед дар ӯ мошини гузашта, бачаҳое ки дар ӯ Чери пеш успеть накарда будӣ, мошини Черия бо подаркаш бо барои шумо. Хеле мошино бо подарка хела бисёрам. Бачаҳои азиз, ба диққат гӯш кунед. Рекламакунора талхакаф кардагиён, муҳим нест чӣ реклама мекунад, Аллоҳ баракатон тия, аммо рекламаҳои бобоҷон бахичанд.